алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол қорор ҳастем дар мости 46 ва имрӯз бехоҳи шумо як ҳавлии фурӯширо мекунем. Ҳавлии люкс мебошад. Дар ана ин тарафтар ҷойгир ҳастак дӯстони азиз. Тақрибан 450 метр аз мости ин тараф мости 46 мебошад. ва хонаи имрӯзаамон дӯстони гиромӣ дар ҳамин маҳалла ҷойгир аст. ана ҳамин хона мебошад. хонаи аҷоиботай бо ремонти беҳтарин. дӯстони азиз, аз ин тараф роҳи калон мебошад ва хонаи имрӯзаамон назди роҳи калон ҷойгир аст. 2 сотиқ замин, лекин дар ҳавлиш 2 та мошин ба ҳазур ҷо мегиранд. 8 дар хона дорад. ремонти хонаҳо ҳамашон люкс мебошанд. 2 та канализатсия, 2 линияи об ва свети 3 фаза. подвал дорад дӯстони азиз. наҳмармад аз ин тараф подвал мебошад. стилаш кардагия дар подвал. свет ва обш ҳамавақта мебошанд. чӣ хеле ки гуфтем, свети 3 фазаяй, 2 та линияи об дорад ва 2 та канализатсия. документошам 100% ягон проблема надорад, ҳамаш қоидавӣ. марҳамат, даруни хона 8 дар хона дорад ҳавлӣ. аз ин тараф лесница мебошад, мебуроед ба 2 ва 3 мошина. аз ин тараф ҳоҷатхона бо ҳамом, кухни, 1 ҳуҷра, 2 ҳуҷра. сар мекунем аз 1 ҳуҷра. хонаи бо ғишти пухта сохтагиян, ҳам сохтмонаш ба сифатай, ҳам ремонтшам ба сифат. барои хидмон сохтагием, барои фурӯш не, мегӯяд соҳибуш. дӯстони азиз, ҳатман навора то охира тамошо кунед. баъди нишон додани хонаҳои ҳар се ошона нархи хонара эълон мекунем. боз хотиррасо мекунем ки дар тирезаҳош ҳам жалюзи мондагиян, ҳам парда. ё бошад 2 ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед, ремонти хонаҳо бениҳоят хуб мебошанд. акнун мегзорем ба кухни, яъне ошхона. ҳавлӣ бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизе ки дар ҳамин навор мебинед, ҳамаш меистад. акнун мегзарем ба ҳоҷатхона бо ҳамом. фақат 1 мошинада ҳоҷатхона бо ҳамом якҷоя мебошанд. 2 ва 3 мошинада алоҳида. хона вобшим 3 та ҳоҷатхона бо ҳамом дорад. ҳар як мошинада яктагӣ. дар 1 мошина чӣ хеле ки дидем 2 та ҳуҷраи истиқоматӣ, кухни ва ҳоҷатхона бо ҳамом. акнун мегзарем ба 2 мошина. ҳоҷатхона, ҳамом, 3 ҳуҷра, 4 ҳуҷра ва 5 ҳуҷра. боз дӯстони азиз, дар 2 мошина балкон ҳам ҳаст. айболо чӣ хеле ки мебинед, 2 та мошин ба ҳазур ҷо мегиранд ва марҳамат, манзарае ки аз балкон дида мешавад. мегузарем ба 3 ҳуҷра. хона ҷойгир аст дар ноҳияи Шоҳмансур 2, кӯчаи 1 май, ориентир назди мости 46. дар наздикии хона 2 та мактаб мебошад ва дигар чизҳои лозима. мегузарем ба 5 ҳуҷра. ва инҷо бошад 5 ҳуҷраи истиқоматӣ.
дар дуюм ошшона сета ҳуҷраи истиқоматӣ ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. Акнун мегузорем ба сеюм ошшона. ҳоҷатхона, ҳаммом, шашум ҳуҷра, ҳафтум ҳуҷра ва ҳаштум ҳуҷра. дар сеюм ошшона боз балкон ҳам ҳаст. мегузорем ба ҳафтум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб мебошад, яъне спальни. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар саршавии навор гуфтем, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад, лекин ай беғарзи ҳамин спальни гарнитури сеюм ошшона. ҳамин спальни гарнитура мебаранд, дигар ҳама чизош меистад. ва ин бошад ҳаштум ҳуҷра, ранги хонае ки дар дуюм ошшона дидагӣ будем, лекин ҳозиражда чизҳои соҳиби хона мондагианд. дар ин ҷо бошад ҳаммом. дар сеюм ошшона сета ҳуҷраи истиқоматӣ ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. маълумоти хонаро боз як бори дигар такрор мекунем. 2 сотех замин, 8 дар хона, кухни, подвалам дорад, 2 та канализатсия ҳаст, 3 та балкон. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. 3 та ҳоҷатхонаву ҳаммом дар ҳар як ошшона дорад. документош 100% свет об ҳамавақта, 2 линияи об дорад. светиш сефаза мебошад. 2 мактаб дар наздикиш бо ғишти пухта сохта шудагианд. ҷойгир аст дар ноҳияи Шоҳмансур 2 кӯчаи 1 май, ориентир назди мости 46. нархи хона бошад $123,000 сомонӣ ва рубл дару экран. нархи хона боз савдоам мешавад ва фақат фурӯшӣ мебошад, яъне кредит ё ин ки алиш намешавад. свет ва обшам ҳамавақта мебошад. напори обшам беҳад хубай, на марҳамат бинед. ва дар пеши дарвоза ҷӯйборча ҳаст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран, рақамҳои 4 83 37, рақамҳои дастӣ мебошанд, 24 соат кор мекунанд. рақамҳои 501 31 31 93 бошад. ватсап мебошанд, занг зада намешавад, фақат ватсапшон кор мекунад. мо боша хайру хуш мекунем. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳботон боша.